Ина хоҳарчаи ма, ина дар аҳола. Агар бовар накунен, ина биёен, хитон бинен. Номрои телефоншоам мемонам. Ҳам хел бези ма чӣ мек, ина. Ина. Ина чашмша дидӣ? Дар ина и чашм, ҳар ди чашмша операция кардагия дубо. Ина се бор операция кард, ина чашмша операция кард. Ина бо саб сафед шидай. Бо гашта наметонанд иё гашта наметонанд, ҳоли гаштан надоранд. Мақсад ки иё ки хел бигард мегард наметонанд, ба я зур, ба и кампира ки и холаи ма, ин бечора, ҳами холам, ҳами духтар ки уқа бардошт намекунад, вазбин духтари қувват надорад, намедонад. Ин ҳами шав то рӯза кор мекунад, ночной да кор мекунад. Ҳами кампирак 70-сола шав кор мекунад, меоя, ина рӯзона ина ёра. Ҳама авқот мекунам, нағалта ёки ҳоҷат хона мерава, нағалта, ҳамин таҳдид мекунам. Ин пиёлара бурдан, қапидан намемонам, ки як ай даст меғалта, ҳоҷата мешикана, як як чи мешава, намемонам, барое ки меғалта. Худ метавонам вахшам ола ами худаш рав гарда бинед. Хай, на яки холаҷон, я бихезон, я чӣ кунам. Худаш бирава. Наметонам, наметонам. Хай, худаш мегарда, қапида қапида меравад, ай қапидан мерава. Ина наметона, бечора, ҳоли надора, бечора, ҳоли надора. Ина айн ҳами аҳвол қати мо Москва мебарем, қапида қапида бо меорем. Ин ҳами аҳволиш гудак бечора, ин ҳами 13 сол шид, дараи азоби беҳад қашида. Тоҷикистонам медонам, ҳама медонам, Тоҷикистон ҳама медонам. Ин дар президентам муроҷиат кардагиай. Хай, гапи ҳақ шуда, президентам муроҷиат кард. Худаш саводи беҳад зурайда навист. Як соли муддат, як сол, ин ҳаминҷа ҳама қоғазаш ҳаста, як соли муддат якта, якта, якта навист. Навис. Дар як сол, ҳами як соли давом да як якта ранги байн журналист вор нависта. Мактуби, мактуби муроҷиат нависам ба ҳамаша ҷаноби куҷода касал шуд, куҷо куҷо калон шуд, Душанбере кадом мактабишда хонд, кадом мактабда алохон буда, духтур, маълумо ҳама ё ҳамашон алохон буданд, маълумо ҳам қадуш медоштанд. Духтари ман мегуфтам, барои ки панҷ қад тамом кардан, ино чора дидагӣ нестам. Панҷ ами институт бурдум, дохилш кардам. Гуфт, ин бухора духтар, хоҳарҷон учин дангас медава, ки ҳами хел ҳам хурсанд авиационда дохил шуд. Гуфт: «Очаҷон, ман лётчик мешам». Ахирон аввал борт инженер лётчик, баъд мехонам, Москва мерам. И хоҳарчаи ма дигариш прокурор чанд сол кор кард, дако? 6 сол адлияда кор кард. 6 сол кор кард. Ба муроҷиат кардан, ягонташ ёрдам накард? Муроҷиат накард, и накард. Нағз мешам гуфта, ин чихелай читаракай мега, не, нағз мешам. Ин намехоҳад муроҷиат, инак ин мехоҳад ки муроҷиат кунам, чӣ кунам, инаки намехоҳам, мега, нағз мешам. Ха, иншоалло, ҳамаш тоғри мешавад. Ха, чӣ гуфтани ҳасти, холаҷон? Касе ки чизи ҳима, агар ки номрои телефонша мемонам, холама биёен, дара пеш авғолшона ай пеш бинӣ. Мақсад, касе бовар намекуна, валлоҳе ки ҳамин мега мардуми ина квартира мешина, бечора, як кампир 70-сола шав кор мекунад, қати мусафед шамҷадай. Аку 12 000 квартира метим иёра, некин хай, хурду хӯрок дорам, мехӯрам, бо патент дорам, бо регистрация дорам, ами пули ами сар бонак мешава. Мешинам, бо ягон ҷо барем, мегум, духтур пухтагишам, бари ям жалоб мекунам, мегам: «Ча мара намебари як ҷо, мара барен, мара». Ман гиря мекунам хеле. Хоб, конечно, гиран. Одами як ҷо гиряш чӣ куна, конечно, чӣ мекуна? Мегам, ман чанд қас иқа сол ма рафтам, айрагард кул мондам. Мега, инам то ман нахстарак буд, то ман озура хушрӯ, мега, наметонам вообще. Ам аввала кам кам состара мерафт. Ҳама ҳамсоя, ҳамин Фирдавсии Душанбеда ҳама бовар накунед, инҳоро ҳама медонанд, чӣ хел будан, чӣ шудан, чӣ хел калон шудан. Ҳама ҳавас мекард, ки ино студент, чӣ қадр хушрӯ хондан, чӣ қадр ало хондан, чӣ қадр зуран гуфтан, ҳавас мекард. Иншолло, холаҷон, гира накун. Иншолло, поёни шаби сиёҳ, мега, сафед аст. Иншолло, ҳеҷ ноумед наша. Ман мехоҳам, худоҷонам. Худованд худи шифо метиҳад. Ягон духтури нағз пул боша, пурай профессоро, пурай мера, якташа муроҷиат. Қина ба и кампир 70-сола. Хуш ба ҳоли худат, ки ба и аҳволу и духтарои хеле. Кашидан одамо, ҳар хел одам када наметавонад ёра файз ка дар Россия. Ҳамин кор кистам, хай, чӣ кор кунам? Барои ҳавоё кор мекунем, барои ҳавоё. Баъде ман мурдан чӣ мешавад, гуфта фикр мекунам. Ҳана ҳамин қиина. Намедонам, бисёр фикр мекунам. Майли, хай, бародарон, хайрхиш ки. Майли, хайр. Ва ба ҳамин чизи моро гӯш карданатона раҳмат, ҳазор бор раҳмат. Ба ҳамин мара ҳамин шумо чӣ кардем? Қадр кардем. Раҳмат. Ҳазор раҳмат ба ҳаматона. Бинандаго, ина ҳама чизошон, чашмош, коғазо, ҳама коғаз ина. Майли, хай, бинандагои азизи меҳрубон. Ассалому алайкум, бародару, хоҳаро, додару, апо. Ман муроҷиати ман ҳаминае, ки ман духтарча ҳамина 13 сол шуд дар ҳами азоб дам. Ай 13 сол мобайн шуда, ман хай амча ёштарак будам. Ҳозир 70 дар омадам. Акои духтарчам касал шуд. Якташ юрист, университет тамом кард, чанд сари сол адлия, прокуратурада кор кард. Яктаҷа авиационный борт инженер, лётчик тамом кард. Инаш тамом карди, касал шуд. Ва муроҷиати аввал чашм, ай чашм муроҷиат кард, ки чашм ма хира шид. Мо ҷанг кардем, ки чива, духтар бача, туи хеле чӣ мекунӣ? Гуфтам, гуфт ки очаҷон, чишмам хира ҳай. Ва Тоҷикистон, Душанбе хумонда, Сан Сановичда рафтем, ки гуфт, ки катаракта, гуфта, очереда ист, гуфта, ва оператсия мекунем. Ма нафаҳмидем, катаракташ чия. Баъд 6 моҳ пашто очереда як рӯз рафтем, гуфтем, ки чӣ хел оператсия сразу мекарданд? 6 моҳ шуд. Дар муддати 6 моҳ мо очереда истодем. Баъд рафт, нишон дод, як варақа нишон дод, гуфт, ки апа, хоҳар, гуфт, ин ин 100 одам очереда истодаги, ин яқат шумо нестем. Кадом сол буд? 2011 буда. 2010. 2010 буд. Баъд Москва овард. Баъд гуфтем, хайкам ҳам коғазоро ҳамра бите, мо да Москва бирем. Москва овардем, шабад овардем, як сол очереда истодем. Дар кадом больница? Фёдорова, больница Фёдоровада. Як сол дар очереда истодем. Худаш ученда ба пояк шид, медавид, мерафт, худаш нағз институт кард, дипломша гирифта шу ба омад, гуфт, ман мерам, оператсия мекунам, баъд кор мекунем, гуфта, хайр, мақсад вай кард, оператсия кардем. Якум чашмаш хай нағз удачи гузашт. Уҷа ученда 100 000 российский буд, кор кардам, инчинам давидим шуда. 2010 сола. Ученда 100 000, сад зиёд, садта только. Баъде супоридем, ӯ беғарзи палаташ хай дору пури и анализ панализ я 200-та пашти ғалтида. Баъд 2011 шид. 2011 як чишмиша оператсия кардем, бояд дигаришда очереда истодем. Кукша як сол пас, 12 моҳ пас кукиша гирифту ба дигар чашмиша фарёд кард, рафтем, дигар чишмиша оператсия кард. Дигар чишмиша оператсия кард, баъд 6 моҳ истодем, ба хона рафтем. Хона рафтем, 3 сол истодем да пашти. Хона рафтем, баъд хона рафт, астағфирулло, хона аввал, баъд ма худам то хона рафтем, шки гуфта, ҳамсоя гуфтан, ки учаи Умида, Умида кор мера, ман меғалта. Гуфт, ман чӣ хел меғалта? Баъд келинама пурсидем, бачам Умида меғалта? Гуфт, ки нагуфтам, қоил нашидам. Нағз кор мерафт, кор рафти, чида, адлияда кор мекард, начальник общий отдел буд. Баъд вай пурсид, омадем, омадай кор омад, пурсидам, Умида меғалтида? Баъд як моҳ шуд, манам хеле шидам уча. И холашка муроҷиати и духтараш не, дигари духтараш меғалтид. Умеда прокурор буд. И духтараш и лётчика, и ҳамин нишон додиста, лётчика. Баъди вай баъд гуфтем, чӣ хела хайдара, боз чӣ бурдем, якум советский, якум советский полисиша бурдем, то баъд кардем, хай хай пул бурда будем, хай расудасум, акам усусу ёрдам додан, ҳами больницада баъд муллогӣ кардем, хонондем, хай анча нақшид. Баъд ман бо хестем, ина дуюм чишмишта бо омадем, ша омадем, оператсия дуюм омадем. Кадом сол буд? Дозору 13. 13 буд. Рафтем, ки гуфт, очама меғалтим, гуфт. Гуфтем, чӣ хел меғалтим? Меғалтим, намедонам чӣ ҷон меғалтим гуфта. А унча меғалди, як редко редко меғалтидам, мерав, як як тира када буд, меғалтим. Баъд ман буд, духтур рафтем, кадом духтур рафтем? Силаковский. Силаковскида як Карабанов профессор муроҷиат кардам. Рафта, баъд дори мексидора чи дода, як рӯзда сета бихӯр гуфтааст, ама хел гуфтааст. Амира. Давоми 3 моҳ. 3 моҳда сетаги якта путун путун бихӯрдааст, сета сета. Хебо ҳам оста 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 ҳами раҳгардиш қиинтарак шидан гирифт, қиинтарак шуда. Ха, учино анча анча девор намеқапид, хай, анча анча худаш мерафт, гоҳи гоҳи меғалтид. Ако ина ушам ака ба рафтам, шака уямам хеле ба рафтам, ишам гирифтам, овардам, Москва овардам, табобат клиника пул нехай, табобата иҷо мекунем. Ай кор чи отпуска гирифтам, да, академический отпуска гирифт, академический отпуска гирифт, гирифтам, рафтам, ураамра гирифтам, рафтем. Ва чишми дигар, астағфирулло, чашмиш ба сурх шуд, чашми операция дуюм. Кадом сол? 2013 чишми дигарша кардем, 2014. 2013. 13 операция кардем, хона рафтем, чишми дигар чи сурх ғалт дигар, сразу бо билет гирифтем, обратно омадем. 9 моҳ гузашт, ин чишмиша се тез, баъд сразу барои ки сурх шуданашда тез кукша гирифта, кукша гирифт. Хай, нормально гашт гашт, хай, гаштаниш рӯз то рӯз бадтар шуд, беҳтар нашуд. Хай, ин ҳозир тамоман гапашти раҳ гаштан. 2013 аст. Ана чӣ, ана и хоҳаршаи ма ба 2013 и шамкат соз шида и. Соз шида буд, сурх мешид, бисёр сурх мешид, бисёр сурх мешид. Ман дар Москва мебиём, кор мекунем, барои пул равон мекунем, ё равонӣ кардам, нигоҳбин кардам дар кор. Хай, бачаҳом барои худашон, бачаҳоям хай, бой нест, бадамнаст нест, ҳама барои худаш. Ба Москва мебиём, кор мекунем, мерам, хай, доруҳошо, пулошо равон мекунам, я мулоғӣ мекунам, духтур мекунам. Беҳбудӣ нест? Не, беҳбудӣ ина 14 сол шуда. Ана ки 2022 ки бо чӣ шиди наозе? Ина ки ба омадем, имсол ноябр омадем, 14-ум ноябр. 14-ум ноябр. Гуфтам, ягон врач барем, як неужели хел монанд, мана пир шидам дигам, баъд ай модари ман ҳами хел намонанд, гуфтам. Син соли 70-сола холаи ман. Син сол 70 омадам. Ҳамида духтар дора? Ду духтар қати майда. Баъд овардем, чишмош як рӯз, 2 рӯз гуфт, ки оча, чишмон, оча, чишмат кор да мерам, ҳафтада як бор мебиём, хабар мегирем, да ҷои кор ма дур. Москва да? Ҳафтада як бор мебиём, мебиём, ки чишмош як рӯз мебиём, чишмош соф сирх шуда, полный гул волдаги. Сразу гирифтем, бо Фёдорова бурдем, врач, врач худша наёфтем, врач худаш рафта будааст, врач худаш. Айбан чанд сол шида гузашта буд? Айбан чанд сол? 13 боша, 13 сол, 9 сол гузашт.